як модари 56-солаи сокини шаҳри Турсунзода барои наҷоти фарзанд як гурда ва порае аз ғадуди зери меъдаи худро ба писари 30-солааш тӯҳфа кард. ин нахустин ҷарроҳии пайвандсозии ғадуди зери меъда дар кишварҳои Осиёи марказӣ аст, ки дар Тоҷикистон анҷом шуд. 4 нишон додааст ки барои пайванди ғадуди зери меъда гузаронида мешавад. Дар беморие ки ҳам норасоии қанди ҳам норасоии кори гурда дар асоси қанди нав доранд, ҳам беморие ҳаст ки дар асоси норасоии ғадуди зери меъда хусусиятҳои на фақат эндокринӣ, экзокринишон ҳам дар гирифта мешавад. баъд фақат метавонад ки дар он беморие ки аворизҳои нобиноии чашм мешаваду аз сабабашон касалии бемории қанди нави як аст. ин амалиётро гузарондем. дар баробари пайвандсозии ғадуди зери меъда табибон ҳамзамон як гурдаи модарро ба фарзандаш пайванд карданд. ба гуфтаи табибон, пас аз пайванд сохтани ғадуди зери меъда меъёри қанд дар бадани мариз мӯътадил мешавад ва ҳам кори гурдаҳоро танзим мекунад. ман фикр мекунам ки агар ин пайванди марги мағзиро мо ба роҳ монем, аз пайванди зинда ино гирифтан хеле кори мушкил аст, хеле кори вазмин аст. бинобар ин тамоми кӯшиши мо дар қадамҳои ояндамон ин мебошад ки мо бояд ки пайванди марги мағзиро зудтар ба роҳ монем. раҳбари маркази миллии пайвандсозӣ узв ва бофтаҳои инсон гуфт, ҳанӯз арзиши ин навъи ҷарроҳӣ мушаххас нашудааст, зеро ҳанӯз масрафот барои ин ҷарроҳӣ ҳисобӣ нашудааст. дар ҳоле ки ҷарроҳии ду узви як хонавода дар ду утоқи амал ҷараён дорад, наздикону пайвандон ба натиҷаи муваффақи он умед доранд. шавҳари ман 15 сол шуд ки касали қанд дорад. ҳамин касали қанд азоб достода, гашта наметонад, варам карсода, бисёр азоб кашидоста. ҳаминҷада омадам. духтурода мин ҳазор раҳматае ки ҳамина ёрдам додоста. барои анҷоми ҷарроҳии пайвандсозии ғадуди зери меъда ва гурда, табибон модару писарро 20 рӯз омода карданд. ҷарроҳии нахустин 6 соат идома кард. табибони маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар тӯли 9 соли фаъолият ҳудуди 700 пайвандсозии гурда ва ҷигарро анҷом доданд, ки аксарият муваффақона будааст. дар ин миён баъзе аз онҳое ки ҷарроҳӣ шудаанд фавтидаанд, аммо табибон мегӯянд муроқибати нодуруст пас аз ҷарроҳӣ сабаби асосии марги беморон будааст, на иштибоҳ дар амалиёт. дар соли ҷорӣ бо вуҷуди хуруҷи пандемияи коронавирус ва 3 моҳ баста будани ин марказ, табибон 130 ҷарроҳии пайвандсозии гурда ва ҷигар анҷом доданд.